Муаррифии китобҳо, тарғиби асарҳои нав ба таб расидаи адибон, намунаи эҷод аз як китоб дар барномаи «Соядаст», ташрифи адибон, суҳбати ҷолибу самимӣ ва бо «Соядаст», пешниҳоди як китоб ба китобхонаи мо бо орзуҳои нек ва умедҳои сабз. «Соядаст» аз телевизиони «Сафина». Аз миёни чанд китоби тозанашр дар ин барнома мо китоби падарномаи шоир ва рӯзноманигор Абдулвоҳиди Зеварро барои муаррифӣ интихоб кардем. Инак, пеш аз ҳама андешаҳои онҳоеро гирифтем, ки аллакай ин китобро мутолиа карданд. Абдулвоҳиди Зевар ин китоби худро, ин маҷмӯаи ашъори худро хос ба падар бахшидааст, ба падари худаш, ба падари деҳқонаш, падаре ки деҳқонӣ мекард, падаре ки боғбонӣ мекард, падаре ки ҷӯй меканд, об меовард, ниҳолҳоро тарбият мекард, падаре ки ба замин ишқ меварзид ва ҳамаи ин чизро Абдулвоҳиди Зевар бо ташбеҳу истиораву бо як нигоҳи хеле зебо баён мекунад. Масалан, ӯ мегӯяд, ки падари даравгари ман вақте ба сари замин мерафт ва досашро ба даст мегирифту ба даравгарӣ машғул мешуд, тахтаи пушташро офтоб бӯса мезад. Вай мегӯяд, ки аз падари ман ҳамин ду чиз ба ёдгор монд: яке ҳамин дост, ки бо он даравгарӣ мекард, ва дигаре хурҷин, ва дар даруни хурҷин як китоб ба ёдгор монд. Ин китоб китоби шеър буд, китоби девон буд. Падарам, мегӯяд, сириликро хонда наметавонист, аммо шеър мехонд. Ва мегӯяд, ман нахустин шеърро аз забони падарам шунидам. Ман шахсан ҳамчун як дӯстдори шеър ва ошиқи адабиёти нафиса аз интишор шудани ин китоби падарномаи Абдулвоҳиди Зевар бисёр шод шудам, мамнун шудам, чунки шоири ҷавон ба яке аз мавзӯъҳои бисёр муҳими адабиёт даст задаанд ва ин мавзӯи муҳим тавсифи падар аст. Падарро, ки дар мо тоҷикон шаҳсутуни хона мегӯянд, мо бояд қадр кунем, дӯст дорем, чунки падар танҳо падар нест. Падар, агар аз ба маънои калимаи падар агар таваҷҷӯҳ кунем, ин мерасад ба решаи миллат, ба таърихи миллат. Яъне падар ҳомии миллат аст, ҳомии хонадон аст ва парваришгару омӯзгори фарзандон аст. Шумо тасаввур кунед, ки ба дӯши як падар чӣ қадар бор гузоштааст, бори бисёр вазнини масъулият. Ва хушбахтона бародари шоири мо Абдулвоҳиди Зевар ана ҳамин масъулияти бисёр баланди миллатсозӣ, ватансозӣ, инсонсозиро, ки ба дӯши падарони мо аст, дар китоби падарномаи худ бисёр зебо баён карданд. Дар сарсухани ин китоб, ки онро шоир Ворис нигоштааст, мегӯяд шоир мисра мисра аз дунёи падар мегӯяд, дунёе ки ҳарф ҳарф ламс, вожа вожа ҳис мекунад. Гармии меҳри падарро чун оташи оташкада дар меёбад, бо гармсерони нигоҳаш месӯзад. Абдулвоҳиди Зевар дар баробари таҷассум кардани симои падари худаш симои падарони дигарро низ бозгӯ мекунад, нишон медиҳад. Хулоси калом, китоби падарномаи Абдулвоҳиди Зевар бозёфтҳои хеле зиёд дорад. Ҳамон тавре ки ман гуфтам, бӯи анбару соро кардани ҳамон ҷелаки падар ё бӯи бухоро кардани саллаи падар, ин бозёфтҳои шоир ҳастанд ва ҳамин гуна бозёфтҳо дар китоб хеле фаровон ҳастанд. Бинобар ҳамин ман фикр мекунам, ки Абдулвоҳиди Зевар воқеан бо як нигоҳи тоза ба адабиёти мо ворид шудааст ва ӯ метавонад, ки шеърҳои хубу хонданӣ Барои дӯстдорони адабиёти мо бигӯяд. Шоир ва рӯзноманигор Абдулвоҳиди Зеварро мо ба китобхонаи муассисаи давлатии телевизиони Сафина даъват кардем, ки бо дастовез, яъне бо китоби Падарнома ташриф оварданд. Аввал ман даромадам, чашмам фақат чашмама китобҳо бурдам. Ман худам мехоҳам, ки чунин як китобхонаи зебои шахсии худамро дошта бошам, ки китоб доштан ин, ба фикри ман, аз ин зиёдтар боигарӣ доштан вуҷуд надорад. Барои ҳамина ман як бор вақте ки аз дар даромадаму китобҳо бо чашмам ғалтид, ман фикр кардам, ки бисёр кори хуба анҷом доданд, ки ҳамин китобхонае ба роҳ монданд. Ва ҳар як муассисаи давлатӣ агар барои худаш китобхона ранг ба монанди телевидении Сафина мекард, ин барои миллат, барои давлат, масалан, барои халқ, барои ояндаҳо як кори савоб мешуд. Пеш аз ҳама аз шоир дар бораи падар пурсидем. Аслан мо дар давраи кӯдакӣ бо падарам ҳатто дар як сари дастархон нишаста таом намехӯрдем. Он қадар, масалан, эҳтиромашон зиёд буд, ки мо ҳатто, ба гуфтаи агар халқ гӯем, каҷ гашта нигоҳ карда наметонистем. Лекин он қадар бо меҳрубонӣ доштанд, ки баробари ин қадар, мисол, сахтгирӣ, он қадар меҳрубонӣ доштанд, ки мо аз ҳамин меҳрубониҳояшон ва ҳамун сахтгириҳояшон ҳамин қадар меҳри баланда қабул доштем, ба худамон медидем, ҳис мекардем. Барои ҳамина ман ба саволатон ин хел ҷавоб диҳем, ки беҳтар аст, ки ман дар солҳои охири ҳаёташон бо падарам ҷӯра будам, барои он ки дар кӯдакӣ бештар мо падара ҳамчун як шахси дастнорас барои кӯдак, як шахси баланд, масалан, як шахсе ки салобат дорад, мегӯянд, ки аз салобаташ одам метарсад, ҳамин хел қабул доштем. Ва дар ҳақиқат ҳамин хел ҳам буд. Падар як шахсе буданд, ки бисёр сухан намекарданд, як бор мегуфтанд, агар гуфтанӣ мебуданд ягон чиза. Баъд ҷанг намекарданд сахт, ин хел задан, мисол, ҷабр, ситам, ин хел чизо набуд. Аслан дар оилаи мо ин чизо набуд. Мо дар як рӯҳияе тарбия ёфтем, ки меҳру муҳаббат бештар, ба фикрам, дар оилаи мо зиёдтар буд байни падару модар, ва фарзандҳоям ба ҳамин рӯҳия, ба фикрам, калон шудану имрӯз хай агар ба ҷое расида бошем, шояд мо ҳамеша мадюни ҳамон меҳру муҳаббати баланди падару модари мо ҳастем. Мегӯяд: ҷелаки падарам бӯи анбару соро мекард, саллааш бӯи Бухоро. Бинед, падар чӣ қадар азиз аст. Бӯи падар, бӯи ҳатто арақи падар, падари даравгар, падари боғбон, падари деҳқон, падаре ки аз тахтаи пушташ офтоб бӯса мезанад, бӯи анбару соро мекунад. Яъне ин падар чӣ қадар азиз аст, чӣ қадар бузург аст, чӣ қадар нозанин аст, чӣ қадар барои фарзанд муқаддас аст, ки бӯи вай ба димоғи фарзанд мисли анбари соро бояд бошад ё саллаи вай бӯи Бухоро дошта бошад. Яъне ин бӯи Бухоро доштан, ин ҳамун армон, ҳамун маърифат, ҳамун хирад, ҳамун шукӯҳ, ҳамун маърифати азалие, ки Бухоро тимсоли он аст ва падар ҳам бӯи Бухоро мекунад. Вақте ки китоби Падарномаи Абдулвоҳиди Зияварро хондем, масалан, дар пеши назари мо бузургони миллат зинда шуданд, аз Борбади Марвазӣ сар карда то Амир Исмоили Сомонӣ, Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, устод Фирдавсӣ, Абу Али ибни Сино, Умари Хайём ва ҳазорҳо бузургон, ниёгони мо. Ва яке аз шеърҳои ҳамин китоб бисёр шеъри зебо аст, ки ва шоир тавсифи падарро дар он ҷо мегӯянд, ки падарам оташи оташкадаро мемонист, гармрӯ буд, фурӯғи садаро мемонист. Ҷелакаш бӯи хуши анбари соро медод, саллааш дар назарам бӯи Бухоро медод. Ғунчаҳои гули умед ба лабхандаш буд, шеваи пурмасали аҳли Самарқандаш буд. Аз матлаъ то мақтаи ғазал ситоиши як падаре, ки дар ҳақиқат шоистаи номи муқаддасу бузурги падар аст. Ин чизе набуд, ки масалан, ки ман фикр карда бошам ё барояш тайёрӣ дида бошам ё нақша кашида бошам пешакӣ, ки ман китоби дар бораи падар менависам. Ин аслан худаш ба вуҷуд омад. Шояд аз он, аз ҳамон меҳре, ки ман ба падарам доштам, аз ҳамон эҳтироме, ки ба он кас доштам, шеърҳои зиёдтар дар бораи падар навиштам дар ҳамин солҳои охир, хусусан вақте ки баъди вафоти падарам, мисол, ман ҳис кардам, ки як девори баланде, ки дар пуштам буд, ҳамон нест. Баъди ҳамон ман баъди ҳамин фикр кардам, ки ин шеърҳои падарам мешавад, ки як китоб кард. Як китоб нашавадам, як китобча, ба мисли ҳамин як китобчаи, масалан, киссагие, ки ҳар кас метавонад, ки ҳамроҳаш гирад, китоби ҳамроҳ. Баъд ҳама шеърҳое, ки дар бораи падар буд, инҷо ҷамъ наовардам. Ҳамон шеърҳое, ки ба худам, масалан, маъқултар буд ва оне, ки шумо гуфтед, ки вақте ки китобо мехонӣ, падари худато мебинӣ, ҳамонҳоеро инҷо овардам, ки бештар, масалан, ба мардум, бештар ба халқ, бештар ба хонанда, бештар ба адабиёт лозим бошад. Ва он чизое, ки ба худам хос, ба худам вобаста буд, оноя барои рӯзи дигар, барои китоби дигар шояд мондам. Барои ҳаминам ин китоб бе нақшаи ман, лекин ҳамин хел шуд, ки шояд ман аз рӯи гуфти бачаҳо, шояд якум падарнома бошад, мегӯям ва шӯхӣ мекунам. Ман гуфтам, падарнома дар адабиёт, масалан, ҳарчанде ки китобе, ки номаш падарнома бошад, шояд набошад, лекин адабиёти бои мо ин қадар адабиёти, масалан, бузург, ки дар тамоми мавзӯе, ки дар зиндагӣ вуҷуд дорад ва ҳатто вуҷуд надорад, асарҳо офарида шудааст. Падар тарбиятгар аст. Тарбияти модар ҳаст, тарбияти модар хеле назаррас аст барои тарбияи тифл, барои тарбияи фарзандон, лекин вақте ки сояи падар набошад, ҳис мешавад. Фарзанде, ки беодоб, бетарбиятар бошанд, бепадар мегӯянд. Ба ҳамин маъно аст, ки тарбияи падар хеле бузург аст, яъне ки сояи падар дар сари фарзанд, дар сари оила буданаш ҳамеша ҳис мешавад. Вақте ки набошад, мешавад тарбия ноқис. Ҳарчанде ки модар мехоҳад, ки, масалан, фарзандаш ба тарбия бошад, фарзандаш ба одоб бошад, фарзандаш як шахси барӯманд шавад, лаънат нашунавад, раҳмат шунавад, аммо сояи падар набуданаш ҳис ки шуд, яъне ки тарбият ноқис мемонад. Ҷуброн, яке аз адибони бисёр барҷаста ва машҳури араб, мегӯяд, ки зиндагӣ фатонати мушоҳидон аст ва чӣ касе метавонад зиндагиро беҳтар аз шоир мушоҳида кунад? Шоир воқеан мушоҳидакори устод аст ва Абдулвоҳиди Зевар низ тамоми ин чизҳоро ба мушоҳида мегирад, тамоми рафтор, гуфтори падарро ба мушоҳида мегирад ва ҳатто вақте ки ин писари деҳотӣ ба шаҳри Душанбе меояду шаҳрӣ мешавад ва ҳар гоҳ ки падараш ба дидани ӯ меояд, падараш хонаи ӯро пурнур мекунад, ҳамроҳи худаш нур меорад. Вақте падар ба хонаи шоир меояд, хона зеботар мешавад, хона равшантар мешавад, фарзандони шоир хушҳол мешаванд, даври бобояшон парвона мешаванд ва бобо ҳамон тавре ки шоирро тарбият мекард, набираҳояшро низ тарбият мекунад. Пеш аз ҳама бояд гуфт, ки падар як нури Худо, як меҳри Худо, як ризқи Худо дар замин аст. Ва як мисраи шеърӣ ҳам ҳаст, ки падар ҳам дӯст медорад, чу модар нек фарзандро. Ва дар баробари Меҳрубонии модарон, дар баробари ғамхории модарон, заҳмати модарон, падар низ ана як ягона нафарест, ки ризқрасон дар хонадони ҳар як инсоният аст, бештар азият мекашад. Ва бояд гуфт, ки ояндаи мову наслҳои мо, ояндаи абадияти ҳар яки мо аз падарон вобаста аст. Ва вақте ки аввалин маҷмӯаи шеърӣ, воқеан ҳам аввалин маҷмӯаи шеърӣ дар бораи падар, яъне Падарнома аз устод Абдувоҳид Зеварро дастрас кардем, ана бисёр ҳам шод шудем, ки ана воқеан ҳам устод Абдувоҳиди Зевар дар гуфтани шеър бисёр ҳам як хусусиятҳои хоси худро доранд, бисёр равону бисёр ана оммафаҳм карда менависанд. Ва дар ҳамин китоб ҳам устод Ворис як ҷумлаи бисёр хуберо ёдрас шуданд, ки муаллиме аз донишҷӯ мепурсад, ки бо вожаи падар як ҷумла бисоз. Ва инҷо донишҷӯ ёд меорад, бо ханда, бо табассум лаб во мекунад, ки ман бо вожаи падар ҷумла нею, дунёямро месозам. Ва ана ҳамин гуфтаҳо, ана ҳамин хусусиятҳо, ана ҳамин самтҳо ва ҳамин заҳматҳо, ана ҳамин азиятҳои падарро ба инобат гирифта, аввалин шуда устод Абдувоҳид Зевар ана маҷмӯаи шеърияшро, китобашро бо номи Падарнома нашр карданд. Агар ба таври мухтасар дар бобати китоби Падарномаи шоири ҷавон Абдулвоҳиди Зевар агар андешаро ҷамъбаст кунем, бо боварӣ метавонем гӯем, ки ин иқдоми бисёр наҷиб аст, чунки дар адабиёти муосири тоҷик шеърҳое буданд, ки дар васфи падар пора пора, ҷудогона, лекин дар қолаби як китоби мухтасар, мушаххас, масалан, интишор шудани шеърҳое ки падарнома бошад, набуд. Ва ин кор ба бародари азизи мо Абдулвоҳиди Зевар тааллуқ дорад. Дар бораи падар тамоми шоирони мо шеърҳои бисёр пурмеҳр гуфтаанд, аз устод Турсунзода сар карда то устод Муҳаммад Ғоиб. Падарномаи Абдулвоҳиди Зевар як тӯҳфаи бисёр арзишманд ба тамоми падарони тоҷик, ба тамоми шахсутунҳои хонадон ва ба тамоми падарони дунёст. Ва ин китоб бори дигар моро водор мекунад, ки ба қадри шахсутуни хонадон, падарони худ бирасем, онҳоро дӯст дорем, эҳтиром кунем, чунки эҳтироми падар эҳтироми миллат аст, эҳтироми падар эҳтироми модар аст, эҳтироми падар эҳтироми худи фарзанд аст. Ана ҳамин нукта хушбахтона дар ҳамин китоб бисёр зебо, дилрас, тоҷикона ва равшан таъкид шудааст. Ман аслан вақте ки соядаст менависам, ба ҳамон одаме, ки мисол барои ҳамон китоба медиҳам, ба ҳамон одам як чиз орзу мекунам. Фикр мекунам, ки ҳамин соядастам ҳамин аст, ки барои хонанда як чи аз китоб зиёдтӣ як чи орзу кунед. Орзу мекунам, ки ва менависам, ки китобхонаи Сафина, чӣ хеле ки боло ба гуфтем, ҳамеша китобдор бошад ва китобҳои беҳтарин дар китобхонаи Сафина бошад ва дараш ҳамеша барои хонандаҳо кушода бошад. Сарсухани шоир Ворис дар китоби Падарнома бо ин мисраҳо анҷом ёфта, ки модарномаҳо зиёданд, аммо ба падарномае чашмам наафтидааст. Ин иқдоми шоир боиси таҳсин аст. Симои падарро офаридан кори содае нест. Умед аст, хонандаи нуктасанҷ бо хондани ин дафтар зоҳиру ботини падарро бори дигар барои худ кашф мекунад. Сарсухани шоир анҷоми барномаи Соядаст аст, ки дар он мо китоби Падарномаи шоир ва рӯзноманигор Абдувоҳиди Зеварро муаррифӣ кардем. Китоб бо соядасти муаллиф ба китобхонаи Муассисаи давлатии телевизиони Сафина тақдим гардид.